донистан муҳим аст, ки нишонаҳои коронавирус ё COVID-19 ба зуком монанд аст. Агар таби баланд, сулфа ё душворшавии нафаскаширо мушоҳида кардед, ҳатман ба ёрии тиббӣ муроҷиат намоед. То омадани духтур робитаро бо наздикон маҳдуд созед ва дар ҳуҷраи алоҳида хоб кунед. Бо чунин нишонаҳо ниқоби муҳофизатӣ пӯшидан лозим аст. ҳангоми сулфа ва атса задан даҳон ва бинии худро бо ремулчаи яккарата ё қисми даруни оринҷ пӯшонед. Бо ин роҳ наздикони шумо аз сироятёбӣ эмин мемонанд. тез-тез дастонро бо собун шӯед. шустани дастон аз ҳама воситаи хуби пешгирӣ аз ин сироят мебошад. тамошобинони азиз, барои гирифтор нашудан ба бемории коронавирус COVID-19 моро зарур аст, ки қоидаҳои гигиенаи шахсиро ҳатмӣ риоя намуда, дастонамонро зуд бо собун шӯем ва истифодаи ремулчаҳои яккаратаро фаромӯш насозем. бо ҳамдигар даст ба даст салом накунем. аз оғӯш гирифтан ва бӯса кардан худдорӣ намоем. бодастони ношуста ба даҳон, бинӣ ва чашмон нарасем. ҳангоми атса задан ва ё сулфа кардан аз ремулчаҳои яккарата истифода бурда, онро ба қуттиҳои партови сарпӯшдор партоем. дар муносибат бо шахсони бемор эҳтиёткор бошем. аз ниқобҳои ҳифзкунанда истифода намоем. дар ҳолати мушоҳида намудани нишонаҳои беморӣ ҳатман ба табибон муроҷиат намоем.